салом алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзсаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар экран мешавад, мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фердавсӣ, болои миясса комбина. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатоша ҳамаша саъат-фоиз карда оформит карда дар номатон метиҳанд. шкатур монтаж карда дар дастон метиҳанд. канечкаи маршруткаи CVC мебошад. ванна туалет ҷудо мебошад. харидор аниқ бошад. рақамаш дар экранан. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷергатол, дар пушти бозор. 15 сотиқ замин дари ҳавлигӣ дорад ва 4 дар хона бо 2 калидор. ремонти хона миёна мебошад ва боз 17 сотиқ замин дар дашт барои кишту кор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. оғили дарун ба дарун ва боз 2 этажа мебошад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошро имо ватсап доранд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, 33 микрорайон. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 46 метр квадрат мебошад. нархаш бо маслиҳат мебошад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш саъат-фоиз мебошад. хона дар тарафи ҷалҷа мебошад. тамоми чизро дорад. гарнитур, шкаф, холодильник, ҳама чиз дорад. бо тамоми чизу чораш хона фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 2 этажа мебошад. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз. ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем. рафтем давоми наворо тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, замини холӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи калхозобод, ҷамоати маданият. 14 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат дорад. гирди замин маҳкам мебошад. замин дар ҷои беҳтарин қарор дорад. дар байни қишлоқ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамаш дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамошро ватсап доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, цирк, дар наздикии театри ҷавонон молодёжни. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаша саъат-фоиз карда дар дастон метиҳанд ва хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хонара кредитам метиҳанд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. миннатдор ҳастем ба дастгирии некатон.